Уже чорум рӯза янга тонест гумае. Бояд ба таги дар хали варақ дар хат нависа, роем кина. Телефон надорад, телефону шикаста. Э худо, 4 рӯз ба даҳан осунай одами ошиқ. И варақш ки ҷо шида, ба фикрам, китоб навистестайма, чӣ бало. Варақ омада. Бар ҷалолу ба шонат қасам, ба покӣ руди равонат қасам, ба кӯҳу ба дашту ба домони ту, ба мурғи баланд ошёнат қасам, ки ҷону танамро фидо.